раҷабалӣ маҳмадалиевро дар шаҳри леваканд ҳамчун устоди мактаби санъат, овозхон, устои асбобҳои дутору рубоб ва дигар асбобҳои созӣ мешиносанд. Усто Раҷабалӣ имрӯз барои муаррифии ҳунари волои тоҷик ва эҳёи анъанаи суннатии хеш саҳми худро гузошта истодааст. ӯ маҳсули дастранҷашро аз сифр то ба анҷом бо як шавқу рағбат ва малакаи олӣ дар ҳавлии манзили истиқоматиаш ба сомон мерасонад. қариб 2 сол мешавад ки ман ба ҳамин коро сара кор дорам. ҳамин ишқи аввалини ман буд ба ки ман ба ҳамин коро даст задам. ман бовар кунед худам ки коркуни бахши фарҳангам ҳамин асбобҳои тории амора нағз мебинам. дар рости гап мо ҳамин хабар шидем ки усто ҳарчанд увони ҷавонӣ фурсат надода бошад ҳам ин марди ҳунар ба сину сол нигоҳ накарда 2 сол пеш ҳунари дутортароширо аз устодаш омӯхтааст. ба гуфти усто Раҷабалӣ барои сифатан хуб омода кардани дилхоҳ асбобҳои мусиқӣ интихоби чӯбу тарзи нигоҳдории он нақши муҳим дорад, зеро на ҳама намуди дарахтон барои дутортарошӣ, рубобтарошӣ ва дигар намуди асбобҳои мусиқӣ мутобиқ буда аз ҳар ҳунарманд ҳунару истеъдод ва малакаи хуби кориро талаб менамояд. ин дарахти зардолуай дар ҳамин дитор ҳамин зардолу бисёр хубӣ дорад, димраи хуб меояд, дитори хуб меояд. барои ҳамин мо ҳаминро интихоб кардем. мо ҳозе ки қолава кардем, ҳамаро ки тугрӣ кардем, мо иро чикор мекунем? иро ҳоз мегирем дар об медозем. ана як 3-4 рӯз бояд дар об еста ҳамин шираву шарбати ҳаминро ки об ҳамаша ки кашид гирифт, баъди 3-4 рӯз мо чикор мекунем? иро мегирем ба қисми диҳими кор мегзарем. ин кофтани ҳамин дуруни диторай. ҳози мо ина дар об мондагӣ тайёр дорем. мо иро метунем дар об партоем, ай уҷа бигирем бо давом битем кора. уҷа тайёра дорем ки чанд рӯзое ки истодааст бо мора мегирем даруни вая мекобем. Раҷабалӣ Маҳмадалиев ҳунари худро имрӯз ба наберагонаш ки ба ин касб мароғ зоҳир намуданд омӯзонда, бештари маҳсули дастранҷи хешро бо онҳо омода месозад, то аз онвони хурдсолӣ онҳо тавонанд ба пуррагии ин ҳунари аҷдодиамонро аз худ намоянд. вақте ки мо қалпоқа трошидем, қалпоқа чикор мекунем? қалпоқа часпондем. и барои қалпоқа сахт қапидан мо ҳам хел резинқатиро мебандем. хай як 24 соат я 48 соат мо иро ҳам хел медорем ки то қоқ шидан ша. ина дитори мо омода шид. хеле зиёда ай 3 рӯз мо заҳмат ҳам кашида бошем. ина ҳози роҳат шадидем ки чӣ хел овози нағз. шогирдои хубанд, гапгиранд. ҳамин кӯшиш кардаестем рости гап ки ҳамин нозукиёи ҳамин баҷоиёи ҳамин кора ба ҳамин шогирдон нишон додаестем ки ҳамин нағз ёд бигиранд, дастошон рост шавад, оянда азоб накашанд. ина ҳамин рубобай. мо ҳамин як навигарӣ дровардем. ҳамин навигарӣ мо барои чӣ дар ҳамин рубоб омад ки вақте ки ҳамин рубобда пӯст мекашанд, ҳамин пӯсти рубоб дар ҳамин боду ҳаво ҳар намуд мешавад. ҳамин ҷур кардани ҳамин қин мешавад. мера якҷо салқини да пӯст мешина, гармиш да пӯст мехеза. ҳамин хел мо як хулосае да омадем ки мо ҳамин дар рубоб дига пӯст намонем. ҳамира мо қалпоқ кардем. қалпоқ кардем, вале қалпоқ қоқи нағз шидагӣ нест. мо ай чанд намуд қалпоқ мо ира бояд чӣ кунем? истифода барем. дар кадом қалпоқе ки овози нағз мета мо ҳамра дар рубоб мечаспонем. дига азоби ҷуркуниву азоби пӯста намекашем. тамоми асбобҳои офаридаашро усто Раҷабалӣ дар ҳуҷраи махсус нигоҳ дошта, пайваста онҳоро ҷур менамояд ва ҳамчун намунаи ҳунари аслии хеш ба намоиш ва фурӯш бароварда, ифтихорманд аз он аст ки дар баробари дутортарошӣ инчунин дар ҷодаи фарҳанг низ мавқеи хоса дошта, шогирдонаш имрӯз дар дилхоҳбахши фарҳанг муваффақ гардиданд. ман зиёда аз 40 сол мешавад ки дар ҳамин соҳаи фарҳанг кор мекунам. ҳамчун маълим, ҳамчун навозанда, ҳамчун ҳофиз кор карда омадагиам.
бисёр шогирдо дорем. Шогирдомон хелеш ба санъат расид, хелеш ай санъат баромад. Яке ҳози шогирдои ма дар оинаҳои нилгун баромад мекунанд, суруд мехонанд дар васфи Тоҷикистон, ватан, модар. Мо вақте ки шогирдома дар оинаи нилгун мебинам, фахр мекунам ки чӣ хел шогирдо ба ин рӯзора расидан аз дасти мо. Ман дар ҳамаи хунам ҳозир зиёда аз 30 асбоб гӯё дорам да. Шогирдонро барои озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман тайёр кардистем. Ман боварӣ дорам ки шогирдои ман баромад мекунанд, нағз баромад мекунанд, навозандаҳои хубе шиданд, завқу шавқи шогирдоро баланд бардоштагим. Муҳаммадризо Шарифзода, Фирӯзҷон Қурбонов, Толибҷон Сайфов барои барномаи Навид аз шаҳри Левакант.